لما تحرم شيئا قل يا ربي يا مغني ينسيك لا تتذكر سلام على من يشكر. ассалому алайкум тамошобинони азиз, умедворам ҳамагитон хуб ҳастен. хуби шумо орзуи ҳамешагии ман аст. влоги имрӯзамона аз нонпазӣ сар мекунем. ман камтарак хамир карда будам, хамирмон расид. намихел нончои майда майда кардам, шона нонамона пухта гирифтем. намихел сирхаки хушро омадан. влога то охирша тамошо кунен, дастгирия фаромӯш накунен. аз шумо миннатдорам барои дастгириҳо, барои суханҳои хубтон. ҳамаш ба дастгирии шумое ки канали мо пеш рафтестай тамошобинони азиз. дар ҷа бошад тайёрӣ ба хӯроки абед. хӯроки абедта шаварм тайёр кардан. дар хӯроки абеди мо ана ҳамин маҳсулотҳо меравад: фарш, пиёз, тухм, ҳар намуд приправаҳо, намак, ҳамашона хушро аралаш карда дар духовка мемонанд. дӯстони азиз, як хабари хуша ба шумо мерасонам. чӣ хеле медонед, дар влогҳои пештарам 1-2 моҳ пеш ма гуфта будам ки аз думи ҳуҷҷатҳом даводав кардастам ки ҳуҷҷатҳома тахт кунам. ман ягон ҳуҷҷат надоштам. дӯстони азиз, чӣ хеле ки медонед, моҳи сентябрда қонуношон буромад ки гуфтан кадоме ки ҳуҷҷатҳошон тахт неста, рафта заявление менависанд, мигратсионкаи шуморо аз ҳамин ҷа мегирен. вақте ки бигем граница намегзарена, ҳамун мигратсионкаи ки якум бор омаден ҳамура шумода мебуроранд, метиям. мо ҳамин хел кардем, рафта заявление навистем. баъд аз 1 моҳ мигратсионкаи ма тайёр шуд. мигратсионка ма додан. вақти мигратсионкаро ки гирифтам дар дастам, баъдан рафтам регистратсия кардам. баъди регистратсия шавармкати рафтем ҳамун ҷое ки мақсад дар гражданство супордан якум этап чӣ ҳуҷҷатҳо дар корай. мо рафтем, дур омадем, хай гап задем, мо дар коғаза додан, гуфтан намехамхед ҳуҷҷатҳоро ҷамъ мекунем, баъд миёре месупоре. мо ҳама ҳуҷҷатҳое ки гуфтан ҳамоноро ҷамъ кардем, як папка карда. 22 декабр ма запис кардам дар супоридани РВП. бурдум, ҳама ҳуҷҷатҳоро додам, ҳуҷҷатҳоро хай қабул кардан, отпечатка супоридум. ҳама ҳуҷҷатҳоро қабул кардан, гирифтан ай дастмол. баъдан гуфтан ки баъди 2 моҳ ҳуҷҷатотон тайёр мешавад. шумо ё ки метавонед дар сайт дар омада бинен ки ҳуҷҷати шумо тайёр шуда, бо ҳам хат мебиёяд. хат мебиёяд ки ҳуҷҷати шумо тайёр шудагӣ, биёен ҳамин рӯз ҳуҷҷатона бигирен. 16 феврал шаварм дар омада вай кадан сайта дидан ки гуфт ки вай шуда, ҳуҷҷатот уже баромада қабул кардагиянд. баъдан мо рафтем барои ҳуҷҷатомон, гуфтем ак тайёр шуда мегирем. ҳам бо регистратсия ма срокш кам монда буд, тамом мешид. 22 февралда уже регистратсия ма тамом мешидак. мо хурсанд шудем ки пешай регистратсиямон тамом шудан, аллакай ҳуҷҷати мо тайёр шуд, мо мегирем. рафтем ки ҳуҷҷат гуфт ки не, ҳуҷҷатодози тайёр нестай, 1 ҳафтаи дигар ждат мекунем, баъдан миёем мегирем ҳуҷҷатона. хай бо рафтем регистратсиямона продлит кардем 1 моҳада ки 22 дар регистратсиям тамом мешидак, 1 моҳа продлитиш кардам. рӯзи 25 феврал рафтам РВП ма гирифтам, қабул кардам, дар дастам гирифтам. беҳад хурсанд шудам. баъд аз чанд соли беҳуҷҷатӣ соҳиби ҳуҷҷат шудем бигем. даводавш камтар қин буд тамошобинони азиз. қиниш дар ми ки мо мисол Москвада будем, дар дигар ҷо мо кардем ҳуҷҷатомона, раҳда рафта омаданаш ҳаминаш беҳад қин буд бигем. 1 ҳафтада 3 бора мо мерафтем, бо як хел вақтое мешуд ки 3-4 рӯз ҳамуҷада мемондем, меҳмонхона дахай меистодем. асоси ин ки дӯстони азиз ҳуҷҷата да дастам гирифтам, акози ма бояд бо мондагӣ ҳуҷҷатомам супоридан гирам ки то ки паспорт гирам. ҳуҷҷатҳои кӯдакам ман супорида будам, ам 22 декабрда ҳардумон якҷоя супорида будем ҳуҷҷатомона. кӯдака паспорта супоридагӣ будам. насиб иншоалло худо хоҳад, бояд моҳи марда паспорти кӯдакам гирем. дар насиб мо боша, ҳамаш ба розигии худованд мешавад. агар бигирем вай кӯдака паспортча, ака чанд касо гуфтан ки агар кӯдак паспортша гирад, шумо метавонед ки ҳамун кабутча, ман номша гуфта наметавонам, пичоқакш кабутае ку ҳамун рӯш, ҳамун кабута намегирию, сраза ба вай кӯдактон метавонед паспорта супоред. барои ҳамон ака хай интизор шавем, иншоалло насиб карда боша, да насиб бошад, агар худо хоҳа вай мекунем. агар кӯдака бигирем да дастмон, баъд мерам бо мепурсем хай ҳамун ҷои чӣ кани, чӣ совет метиҳанд, чӣ ҳуҷҷатҳо дар кора. агар бошава ки ба паспорти кӯдак, мисол ман сраза паспорта бисупорам, бо нағз меша ки мисол вай кабута нагирифта, сраза иша палчат мекунам. барои ҳамин ака камтараки дигар интизор мешем. дӯстони азиз, тамошобинони азиз, як чиза бугумтона, ҳамаша гуфта омадам. бози мумкин саволо шава ки шумо ба кадом основания палчат карден ҳуҷҷатотона ё супориден. ман ба ЗАГС палчат кардам ё ки супоридам.
قد شوهرم که زکس داشتیم بعد همیخال بگیم حجت را سپردم. کودکمون از پشت پدرش در پاسپورت سپریده. همیخال تماشا بینانی عزیز نو کسانی که همی ولاگای مرا تماشا کردگی چند ماه پیش میدونم همشا گفتگیم آدمایی که نو اومدگین ممکنه لیده کامنتر سوال شد که شما چی خیلی پاوچت کردین و با چی اسنوانی سپریدین. برای همین در آخر ویدیو در یادم زد گفتم بگم میره. دوستان عزیز ولوگ امروزه را در همینجا به آخر میرسونیم. از همگیتون میnnتدارم برای دستگیری و برای سخنهای خوب. تماشابینان عزیز چی گفتنیم؟ کسانی که از پشت حجتاشون داو کردستیان، کسانی که سپردگیان انتظارن که قبول کنن. دوگویم تماشابینان عزیز که الله مهربان کشش کارتونتیا رهای کارتون کشوده کنه در کسب کارتون برکتیت. شما هم تسترک حجتتون گیرین. خیر در پناه خدا باشید مردم خوبی مسلمان روی دنیا. تا ویدیوهای آینده خداوند همگیت نگهبان باشه.